гормони ҷинсӣ тестостерон ё ин ки гормони тестостерон дар организм чӣ аҳамият дорад ва аломатҳояш кадоманд? гормони ҷинсӣ муҳимтарин барои мардон мебошад, ки норасоии он мардро аз ҳама ҷиҳат заиф месозад. 6 аломат дорад. якум тез арақкунӣ, бисёртар шабонгаҳ. дуюм мондашавии умумии бадан, бисёр мушакҳои бадан. сеюм фарбеҳии зиёд ё ин ки аз ҳад зиёд хароб шудан. чаҳорум вайроншавии рӯҳияи одам, яъне зуд ба ғазаб омадан. панҷум хоболуд, ҳангоми кор ё ин ки берун аз кор. дар охирон шашум ин пастшавии эҳсосот ё ин ки шаҳват. баъзе аз мардон шаҳваташон кам мешавад, албатта ин аз ҳисоби гормони тестостерон аст. бо шумо буд доктор Аминов.